ё зери дасти як корфармо дар ду ҷо бе ягон сабаб аз ҷониби коргаро. Ман Россия гостӣ рафта будам. 3 моҳ пас граница даромадам. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. мавзӯи нав пешкаши шумо мегардонем. Барои муҳоҷирон чӣ пешниҳод кардан? Бо диққат гӯш кунед. Дар видео лайк ҳатман бигзоред. бародаро, ширкати анами таксиё Саид Граница ҳамин ҳафта рейс дора, 1-4 ҷои холӣ дора. Кадоме ки мехоҳед границаи Қазоқистон бигзаред, нафарҳои беҳуҷҷат, мақсад штрафдоштагӣ ва проблемадоштагӣ. Номерош мебурад, дар WhatsApp бинависед, қатиш гап занед, ҷои худтонро бурон кунед ва марҳамат границара бигзаред. Дар Федератсияи Русия пешниҳод дорам, ки муҳоҷирон дар соли аввал ҷои корашонро иваз накунанд. вакилони ҳизби либерал-демократии Федератсияи Русия ба Думаи давлатӣ лоиҳаи қонунеро пешниҳод карданд, ки дар асоси он муҳоҷироне ки бо патент кор мекунанд, на камтар аз 1 сол дар як ҷо кор кунанд, ё зери дасти як корфармо дар ду ҷо ва дар ин муддат ҷои кори худро иваз накунанд. яъне ки ба Думаи давлатии Федератсияи Русия пешниҳод карданд, ки вақте ки муҳоҷирон кору фаъолият мекунанд, дар 1 сол бояд дар як ҷо ҳатмӣ кору фаъолият карданшон шавад. яъне шумо ягон ҷо кор мекунед, кор медоред, на камтар аз 1 сол бояд ки дар ҳамон ҷаҳо аз инҷа пас кору фаъолият кунед. ин чиз ҳозир ба Думаи давлатӣ пешниҳод шудагӣ астай. ба имзо мерасад ин қонун ё ин ки не, маълум нест. дар сурати қатъи шартнома давоми 1 сол бидуни сабаби узрнок амали патент бекор шуда, муҳоҷирон уҳдадор мешаванд, ки Русияро тарк кунанд. агар аз кор озод шуданд, бо сабабҳои воқеӣ, аз ҷумла барҳамхӯрии ширкат, ҳолатҳои фавқулода ё пардохт нагардидани маош сурат гирифта бошад, ба корманд барои дарёфти ҷойи нави корӣ 30 рӯз муҳлат дода мешавад. яъне ки дар сурати шартномаро қатъ гардонидан бе ягон сабаб аз ҷониби коргаро вақте ки корпартоӣ мекунанд, гуфтанд ки дарҳол патентҳошон аннулировад карда шавад. яъне агар ягон сабабҳо дошта боша барои кора бас кардан, шартномаро қатъ кардан, дар ин ҳолат ягон мушкилӣ намешавад ва боз метавонанд ки дар дигар ҷо кору фаъолияти худшона муҳоҷирон давом додан бигиранд. ин пешниҳод аз ҷониби вакилон шидагие ба Думаи давлатӣ ва чӣ информатсияи нав дар ин масъала мешавад, худо хоҳад мо видео мекунем, барои шумо пешкаш мегардонем. ҳаррӯза видеоҳои моро пайгирӣ кунед. комментарияҳои шуморо мехонем, бародарони азиз. ягон нафари шумо да стоматологи тоҷик дар кор бошад, метавонед занг бизанед дар ин рақамҳо, биред дандонотонро табобат кунед, ки ба қарибии бародармон Тоҷикистон меояд, баъд хеле стоматологи корубори хуб қатъи мумкин дигар наёбед дар Москва. Хидиров нависонда. Салому алейкум акаи Сормон. Якта савол дорам. ҳамин запрет дар декор чӣ фарқ дорад? ҳардаш як мафҳума дорад, маъно як мафҳума дорад бародар. як нафари дигар нависонда. Салому алейкум ака. ман дар Федератсияи Россия дар хизмати ҳарбӣ ҳастам. ман ду фарзанд дорам. оё маро озод мекарда бошад ё не? бояд чӣ кор кунам? пешакӣ раҳмат. яъне ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин қонун ба кор меравад, нафарҳое ки ду фарзанд доранд аз даъват ба хизмат дар ҳамин ҷо озод мешаванд. Каримов нависонда. ҳакам мегӯянд ки дар соли 2026 як патент 1 сол баъд як соли дигар мераи Тоҷикистон бисти ба мераи. маънои гапта нафаҳмидам. пурратар нависонем. як нафари дигар нависонда. Салому алейкум акаи Сормон. чӣ созӣ? ман Россия гостӣ рафта будам. 3 моҳ пас граница даромадам. работа кардам, даромадам Россия. дар учёт мондам хидмат. баъд иммигратсиони хабида 40 000 ҷарима кардам. бурда гуфтам баъди соли нав даро. ай Қазоқистон супоридам равм мешида бошад акаи Сормон. аз ҳама мақсад хубаш барои боз аз сари нав рафтанатон бародар, як бор даниёи худтонро проверка кунед. агар вақти баромадан шуморо запрет намонда бошанд, баъд мекунем боз ба дили пир бирем. тоҷикони дунё нависондаем. Салому алейкум акаи Сормон. ман соли 2025 моҳи август 27 сола шидам. мара хизмат метавонам бурдам. як фарзанд дорам. бисёриҳо мегӯянд хизмат то 28 сола шидаед. не, хизмат то 28 шидагӣ нест. хеле ки буд ҳамон хеле ва худат аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастем. як нафари дигар нависондае ки ассалому алейкум акаи Сормон. сози тинҷӣ. патентам то моҳи апрел срок дорад. ман чекма то 10 декабр супоридам. 9 декабр худам омадам. патентам аннулировад шидаед. ман бояд чанд хат дар Тоҷикистон бестам. аннулировад шидагӣ боша патент то муддати 1 сола
аз рӯзи аннулировачидагии патенте дигар наметавонӣ ки патент бигирӣ. Қурбон нависонда. Салому алейкум акаи Солмон. Сози тинҷӣ ҳами гап ростай мегам патента ки на супори бояд дар Тоҷикистон 3 моҳ бести. Патент агар аннулировать шидагӣ бошад, бале 1 сол муҳлат дорӣ то барои айнал патент гирифтан. Як нафари дигар нависондае ки то чанд қара патент буд нашида, бояд патенти нав бигзарӣ якан. Ҳамин ягон ҳафта пеш аз муҳлат бучидан метавонед ки аз пайи нав кардан ё граница гузаштан ё трудовой дошта бошен ё продление карданаш бошен хубтаре. Як нафари дигар нависондае ки салом бародар. Даъваткунӣ ба хизмат сар шида ё ки не? Даъваткунӣ ба хизмат агар ки сар шид мо видео мекунем ва ҳамат бохабар мешем. Ҳозира шуда ки видео накардем значит сар шидагӣ нестай. Зинда ва сарбаланд бошен. Видеои имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шумо нигаҳбон бошад.